салом бинандагони азиз ва мухлисони гиромӣ. Манзури шумост барномаи навбатии Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, ки аз шаҳри Норак манзуратон мегардад. Ва дар ин барнома мо бо ғолибони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ҳам суҳбат хоҳем шуд. биёед шинос мешавем. Номи ман Гулноза, номи шумо? Ман Ҳалимзода Нозияи Абдулло, хонандаи синфи панҷуми муассисаи таълимии рақами 10 шаҳри Норак мебошам. бениҳоят хуб, марҳамат шумо. ман Гулов Эмомҳусейн, хонандаи синфи панҷуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 шаҳри Норак мебошам. офарин бачаҳо. хуб, мегуфтед ки соли чандум аст ки дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок мекунед? Соли чорум аст ки дар ин озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок мекунам. ва аз соли аввал соҳиби ҷои аввал гардед? Не, аз соли аввал ман сазовори ҷои сеюм гаштам ва дар соли дуюм низ сазовори ҷои сеюм гаштам, соли сеюм сазовори ҷои дуюм ва имсол бошад сазовори ҷои аввал гаштам. аҳсан ба шумо, яъне роҳафтода нашудеду кӯшиш кардед ва сазовори ҷои аввал гардед. дар давоми 4 соле ки дар озмун иштирок карда истодаед, чӣ қадар китоб мутолиа намудаед? Ман дар давоми ин 4 сол ки дар ин озмун иштирок мекунам, ман зиёда аз 150 китобҳо аз худ намудаам. яъне шумо 150 китоб мутолиа намудаед. раҳнамои шумо дар ин озмун кист? раҳнамои ман дар ин озмун муаллимаам Ибодова Хосиятмоҳ мебошад. падару модаратон барои иштирок дар озмун шуморо дастгирӣ мекунанд? албатта, падару модарам бо ман бисёр машқ мекунанд, мо бисёр бо ҳам мутолиа мекунем. дар вақтҳои холигӣ зиёд китоб мутолиа менамоед? албатта, ман шеърҳоро бисёртар меписандам. шеъри дӯстдоштаи шумо ки доим дар ҳар куҷо ки бошед қироат мекунед кадом аст? шеър аз устои Юсуфҷон Аҳмадзода аст, Санҷобак. гӯш мекунем шуморо. буд набуд санҷо буд, дар мулки панҷо буд, эрка буду гул буд, нозу нузаш мул буд, ҳарчи диҳӣ не мегуфт, гар надиҳӣ те мегуфт, рӯзе очаш ош пухт, оши шулам мош пухт, санҷоби мо ноз кард, нахӯрду арроз кард, ошаки ту шур гуфт, худат бару хур гуфт, ногаҳ омад як боша, рабуд табақи оша, санҷоб гуфт чӣ гап шуд, очаш гуфт аҷаб шуд. офарин ба шумо. нозия, шумо чанд афсона хондаед? ман зиёда аз 50 афсона мутолиа намудаам. метавонед ин лаҳза ба мо яке аз афсонаҳои кӯтоҳтари худро нақл кунед? албатта, зани беҳунар. буд набуд дар як деҳаи дурдастае як зан бо як мард бо занаш зиндагӣ мекард ва зан як рӯз мард гурусна мемонад ва ба занаш мегӯяд эй зан, оталаби паст. баъд зан мегӯяд эй мард, ман намак надорам. мард рафта ба бозор меравад ва аз бозор намак харида меояд ва аз бозор намак харида меорад, мегӯяд эй зан, намак надорӣ гуфтӣ, ман ба шумо намак овардам. зан мегӯяд эй мард, ман ҳезум надорам. мард ба кӯҳистон рафта ҳезум меорад ва мегӯяд эй зан, гуфтӣ ки ман ҳезум надорам ва ман ба ту ҳезум овардам. мегӯяд баъд зан мегӯяд ки ман гугирд надорам ва мард меравад ва боз ба бозор мераваду гугирд меорад. мегӯяд эй зан, намак гуфтӣ овардам. намак гуфтӣ овардам, ҳезум гуфтӣ овардам, гугирд гуфтӣ овардам, хез оталаби паст. зан ба шавҳараш мегӯяд эй марди худо, ҳунар надорам. намешуд ки аввал мегуфт ҳунар надорам. хай ба ҳар ҳол ин афсона аст. шоири дӯстдоштаи шумо? шоири дӯстдоштаи ман устод Садриддин Айнӣ мебошад. чаро маҳз устод Садриддин Айнӣ? барои он ки Садриддин Айнӣ бисёр шеърҳояш ба ман писанд омадааст. аз ҷумла биёед эй рафиқон дарс хонем, ба бекориву нодонӣ намонем. дар олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. офарин, ташаккури зиёд. хуб, шумо мегуфтед ки соли чандум аст дар озмун иштирок карда истодаед? ман соли чорум аст дар ин озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст
иштирок мекунам. ва сазовори ҷои чандум гардид? ман соли аввал сазовори ҷои сеюм гардидам ва соли дуюм сазовори ҷои нагардидам ва соли сеюм бошад сазовори ҷои дуюм гардидам ва соли охир сазовори ҷои сеюм гардидам. хуб рафтода намешавем, зиёд китоб мутолиа менамоем ва дар давраҳои минбаъда ғолиби ҷои якум мегардем. раҳнамои шумо дар ин озмун кист? ба шумо кӣ кӯмак мерасонад? раҳнамои ман дар ин озмун муаллимаи забон Одилзода Шаҳодат мебошад. шумо китобҳоро аз куҷо дастрас менамоед барои мутолиа кардан? китобҳоро ман аз китобхонаи маркази шаҳри Норак дастрас карда метавонам. ҳама китобҳо дастрасанд? бале. яъне шумо аз китобхонаи шаҳри Норак ҳама китобҳоро барои мутолиа кардан пайдо мекунед? бале. чӣ қадар китоб мутолиа намудаед то имрӯз? ман то имрӯз 184 китоби бадеӣ азбар намудам. чӣ қадар шеър, чӣ қадар латифа аз худ намудаед? ман 192 шеър, 84 латифа, 84 афсона, 88 ҳикоя, 32 забурмасал, 54 чистон азбар намудам. офарин. метавонед ин лаҳза ба мо 5 то зарбулмасал гӯед? бале. марҳамат. аввал бубин ҷои худ, баъд биман пои худ. ҷӯянда ёбанда аст, аз карначи як пуф. мероси падархоҳӣ, касби падар омоз, падар розӣ, модар розӣ, худо розӣ. бениҳоят хуб. латифа чӣ? рӯзе муаллима аз оишаҷон мепурсад, ту кадом дарсро аз ҳама бештар нағз мебинӣ? мегӯяд дарси охиронро. агар ман мешудам мегуфтам дарси тарбияи ҷисмониро. хуб, шоири дӯстдоштаи шумо кист? шоири дӯстдоштаи ман ҷалолиддин румӣ ва муҳаммад ғоиб мебошад. шеъри дӯстдоштаи шумо? шеъри хоки ватан аз устод муҳаммад ғоиб. метавонед ин лаҳза қироат намоед? бале. марҳамат. бигзор гадо бошам, дар хоки ватан бошам, дарбанди ҷафо бошам, дар хоки ватан бошам. бигзор ки ғам бинам, сад дарду алам бинам, аз ҳаҷр ҷудо бошам, дар хоки ватан бошам. гар ёр шавад душман, меҳраш биканд аз ман, маҳруми вафо бошам, дар хоки ватан бошам. бо ин ҳама ранги зард, бо ин ҳама сӯзу дард, муҳтоҷи даво бошам, дар хоки ватан бошам. бигзор хазон ояд, бар кишвари мо ояд, бебаргу наво бошам, дар хоки ватан бошам. аҳсан ба шумо. дар давраи таътил чанд китоб мутолиа намудаед? ман дар ин давраи таътил 82 китоби бадеӣ азбар намудам. офарин. метавонед ин лаҳза аз шоирони кӯдакона ягон шеър қироат кунед? бале. марҳамат. шеъри ду гунҷишкак дар поён ва ду гунҷишкак дар боло аз устод ҷура ҳошимӣ. ду гунҷишкак дар поён, ду гунҷишкак дар тор аст. ду гунҷишку ду гунҷишк, медонам ҷамъаш чор аст. се гунҷишкак дар поён, се гунҷишкак дар тор аст. се гунҷишку се гунҷишк, шаш гунҷишки тайёр аст. шаш гунҷишкак дар поён, шаш гунҷишкак дар тор аст. шаш гунҷишку шаш гунҷишк, ин гунҷишки бисёр аст. дар интиҳои суҳбат ба ҳамсолони худ чӣ гуфтаниҳо доред? ман ба ҳамсолаи худ мехоҳам гӯям ки бештар китоби бадеиҳоро азбар намоянд ва бештар дарсҳояшонро бештар хонанд. ман ба ҳамсолони худ гуфтаниам ки бисёртар китобҳо мутолиа кунанд ва ба мисли мо бисёртар дар ин озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, ин фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намоянд ва дониши худро сайқал диҳанд. ташаккури зиёд. саломат бошед. мо низ ба шумо муваффақият хоҳонем. тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст ки аз шаҳри Норак манзуратон гардонидем. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо буданд ду нафар ғолиби озмун, Нозия ва Эмомҳусейн. хайр азизон, то барномаҳои оянда.